фарҳод ашуров барои маъракаи тӯи писараш ба 100 кило гӯшт ниёз дорад. Бо таваҷҷӯҳ ба нархи гарони гӯшт дар бозор тасмим гирифтааст гови лоғари худро бо хӯрокҳои бештар фарбеҳ кунад. барои харидории хӯрок барои чорво ӯ ба бозор омад ва нархи он табъашро каме хира кард. барои гирифтани гӯшти босифату бештар ва харидории хӯроки зарурӣ ба чорво ӯ маҷбур аст то 600 сомонӣ сарф кунад. парлумони Тоҷикистон ахиран бо қабули як лоиҳа ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ воридоти чорво ва хӯроки онро аз андоз аз арзиши иловашуда ва боҷи гумрукӣ озод кард. ин тасмим бо ҳадафи коҳиши нархи гӯшт дар Тоҷикистон гирифта шудааст. қабули санади мазкур барои таъмини раванди бозтавлиди чорвои фурӯшдор, такмили сифатҳои ирсиву маҳсулотии он, таъсири қимати чорвои фурӯшдор ба ҳифзи он, ҳамзамон нигаҳдории чорвои фурӯшдоди маҳаллӣ дар ҷумҳурии парваришёбанда ва марҳила ба марҳила коҳиш додани вобастагии бозори истеъмолии кишвар аз маҳсулоти гӯштии воридотӣ мусоидат менамояд. болоравии пайвастаи қимати гӯшт махсусан дар ростої иду ҷашнҳо бештар аз ҳама сокинони миёнҳол ва камбизоатро дар кишвар нигарону асабӣ мекунад. ҳоло дар бозорҳои кишвар 1 кило гӯшт аз 50 то 70 сомонӣ арзиш дорад. гӯштфурӯшон ва қассобҳо ҳамеша ин болоравиро ба нархи гарони чорво ва ба вижа хӯроки он рабт медиҳанд. хӯроки чорво дар бозорҳо аз 2 то 4 сомонӣ арзиш дорад. фурӯшандагони ин маҳсулот мегӯянд солҳои пеш вобаста ба мавсим нархи он поин мерафт, аммо як соли ахир ин маҳсулот пайваста бо нархи гарон вориди бозор мешавад. баъд бо ина кунҷороҳо дорем. ҳозир ака 3 сомон 30 тин 3 сомон 40 тин аст. мумкин ки агар ами ҳозир гуфтем ки агар аз андоз ами маҳсулотро агар озод кунанд, мумкин ки бо нархиш бо поёнтар фурояд. аз андоз озод кардани воридоти чорво ва хӯроки он ҳам ба гуфтаи фурӯшандаҳо охири кор нест. тоҷирон пешниҳод доранд талаби борхату санадҳои дигар ки нархи маҳсулоти деҳқонро то расидан ба бозор гарон мекунад бояд бекор гардад. ҳоло ки борхат барои деҳқон вай дар корам нест. куҷо вай борхата мисол бигире мисол дастрас кунад. борхата справкаша биёр, коғазша биёр. ҳоло ки вай налоги андоза меспора, налоги заминша меспора, вай ҳамун дар ҳамин буди шидиш ҳамун асосӣ як тон 2 тон маҳсулот тайёр кардаги вай бояд ки дар бозор биёра биспораву мисол нарха ё паст мекунад. мақомот то имрӯз чанд дафъа барои ба эътидол овардани нархи гӯшт чораҳоеро рӯи даст гирифтанд, вале коршиносон мегӯянд муваффақ нашуданд. сокинон мегӯянд нархи гарони гӯшт боис шудааст ки аксаран аз истеъмоли он даст кашанд. 52 сум 1 кило гӯшт мегирӣ ба кунӣ ҳасан. дар ям чанд бор мехарем холадем? дар ям намехарем. арзон боша мегирем, қимат боша намегирем. феълан аҳолии Тоҷикистон асосан аз ҳисоби чорвои худӣ бо гӯшт таъмин мешаванд. тибқи иттилои расмӣ дар кишвар беш аз 2 миллион гов ва 5 миллион гӯсфанд шумурда шудааст. ҳоло то куҷо сабукӣ барои тавлиди гӯшт ба поин овардани нархи он таъсир мерасонад маълум нест.